Хайртон тия. Ай, ҷунам, эй. Чӣ ҳол дорӣ? Гишна шудам, гишна. Биё, акаҷон. Салом алейкум, биё, бародар. Ҳа? Майли. Ух, комат шава. Фақат бибин, минуташ кам шуда, ба хабар кар. Ин ҳами ҷай. Ин ҳами ҷай ки. Ташаккур. Понги понги би. Эй, хуб аст, тинҷе, бародаро. Пеш ба пеш алим Зафари Аюбӣ. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Саломат бошед, бародар. Хуб ҳастед, тинҷе? Ку дар рӯи экран детаи бизанед, лайк шер ку, мардум я чахчах кунем. Суҳбати мо имрӯз оид бар видеое, ки дина ман карда будам, бародаро. Ҳар як нафаре, ки ҳиҷома меояд, номаш навишта мешавад. Агар ҳамун одам, иншааллоҳ, номаш ки ғалтид, албатта, ки номаш ғалтид, чӣ кор мекунем? Қатъин як нафара ман якҷо мебарам, як ҷои зур, ки довольный мешавад, иншааллоҳ. Хуб, сафар ба қабристон, худо ҳидоят кунад. Кал мӯҳ мӯҳ мебурем, тамом, дигар кал-пал нест, кали халос. Салому алейкум, Тоҷикистон ҳаҷ рафтанием, занг занем, чақчақ мекунем. Ассалому алейкум, мӯи сарм биромад, алҳамдулилла, вале мебурем дигар, тамом, мӯи сар, пӯи сар тамом. Бародаро азиз, ман дина видео карда будам. Мана визитка бути, бача, барои ҳаҷи, барои ҳаҷ мегӯям. Ҳар нафаре, ки биёяд дар ҳиҷомат ман ҳиҷома кунад, номаш навиштан мешавад, яъне ки не ҳиҷома моай, иншааллоҳ, ҳамроҳам як шаҳраш мебарам. Яъне шучу, со мной будет пойти одно место, который он будет довольный, понимаешь? Саломат бошӣ. Ба ҳамон хотир, так что время ҳаст то рӯзи сешанбера. Касе ки меояд, имрӯз олина ҷамъа, шанби, якшанби, душанби номрои. Не, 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 бародаро, ҳаҷ рафтан виза безе пишид ку, ҳечи виза пиза. Ӯ Радиои Озодия бовар накунӣ. Радиои Озодӣ бисёр ранги, бисёр ранги дурӯғ мегӯянд, бисёри гап шуд дурӯға. Ҳоҷи, аз Питер течи мошин майда ҳаст, бурем ватан, намедонам. Ҳей, ҳей, салому алейкум. Ту телефон чо намебардорӣ? Алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ. Ман намедонам, як номер мусо номи хита занг задам, ба ватсап занг задам. Не, не, дар чи айҷо омадӣ? Да ҳам фуромӯш кардӣ? Да машка чӣ хел буд? Баъд хита фуромӯш накунӣ, чи хита фуромӯш накунӣ. Ана михе, бародаро. Ҳоҷи, сафар ба ҳаҷи умра чанд сум шуда ҳозир? 110 000, 115 000, яъне 1200 доллар. Чӣ гапа? Радиози Дубая мега ҳаҷа неку. Ман не, амро ҳозир бачаҳо бисёр ки ҳаҷи умрара гуфта истодаи Радиозодӣ. Не, ҳаҷи умра ҳамун маслиҳат, ҳамун 100%. Салом, ака, гандум буромадаку сарда? Иншоалло, гандум буромадаест, алҳамдулилла, бародаро. Дием этап ша бизанем, тамом, мехӯрем, мегардем дигар. Коротон хубанд, тенҷе? Биёи, ина, ина ҳиҷома, бародаро, инами ҳиҷомаи мо, ина 93 93, биёи. Дандонам соз мекунем, ако, соз. Алайкум салом варам. Лайка буқаб, хотири бобои лангарӣ. Саломат. Дар рӯи экран ду бор бизан, лайк мешавад. О, бугарда, зинда бош, ака, саломат бошӣ. Самир Самиро, алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Маша намегардонӣ, машара на. Мегардонӣ. Машаш чия? Нафаҳмидам. Алҳамдулилла, ассалому алайкум. Мӯи сарта ду поток задин? Не, я поток задам. Дим поток ша бизанем 2 моҳ баъд, дига, бародаро, дига э и прическа мебинед дига. Бале, мебуроя, мӯи сар мебуроя. Ман гуфтам, бире, айноми ман скидка кне, мардими кал бирехту мӯ часпоне. Мӯи сар буромад ку, ана ҳо, оли мӯи сар мебуроя. Дига бобоҷон айбини, шонара ҳами такарда аста. Чӯкари созмаи тен омадӣ? Корот ҳал кардӣ? Чӣ буда? Чӣ проблема дорӣ? Хуб, салом, духтури дандон дар ҷои шумо ҳаст? Бале, духтури дандонро ман реклама кардагиам. Бачаҳои ноҳияи Фархор салом, бачаҳои ноҳияи Фархор салом. Пешино олям кали ку, брат? Оли мегум, дуюм этап 1 сантиметр дига ина иҷа мефурӯем, дига ка иҷа мефурӯем, тиники ия мекорем, тори сара мекорем, дига бобоҷон красавчик. Салому алейкум, алҳамдулилла. Куҷо мекардӣ камна? Мо ҳамиҷоем, бародаро, мо ҳамиҷоем, бародари азиз. Хеле салому алейкум, алҳамдулилла. Сумша чанд гуфтай? Мӯи сара метр кати не, мӯи сар гектар, гектар хати. Бародаро, нигаҳ кунед, ака, ҳамҷои қариб 200 нафар шуд дар рӯи экран. Илтимос, як бор бизанед, ки ман чахчахи мо дакад. Масалан, адрес кидоҳед барои кало бақабл. Ака, салому алейкум. Ака, як ҷой кор эълон намекунӣ? Чӣ ҷои кор эълон кунем, бародаро? Салам, яхшим, яхши, яхши. O'zbekiston алға. Ин ҳами рақами 93 93 диде, бародаро, 937 733 93 93, ҳиҷомаи бобоҷон 88. Ё ки ин тарафш мегум, адресҳоро бибинем: метро Люблино, Краснодарск 66, корпус, Краснодарск 66, корпус 2. Хуб, бародарон, анака бибинед, ҳар нафаре ки ҳамин адреси мо меояд, ҳиҷома мекунад. Хуб, ҳиҷомаи мо 2500 рубла. Ҳамай як қуръакашӣ карда мешава, як қуръакашӣ карда мешава. Одамое ки меоянд, ҳиҷома мекунанд, номошо менависем. Ҳамун як бародара ман ҳамроҳам як ҷо мебарам. Фаҳмида соде? Агар нуми кад мебиғалта, ина номрои мо, ина номрои мо, фақат ба телефон занг занед. Хе, бачаку, занг бизан. Бата чӣ омадӣ, мардуми? Ҳиҷома фитобочка мекуна. Ина як бародаро, фитобочка мекунӣ, душ мекунӣ, массаж мекунӣ. Иҷа банкао ҳиҷомат мекунанд 2500 рубл, бо оби замзами хеле подаркату мекунанд. Приветик, приветик. Хуб, бародаро, биёе ҳиҷомаи мо ина. Хуб, адреси мӯйсар ман видео партагим, ҳамҷо бибинед. Ина, бародар, ба телефон занг зане, ба телефон занг зане. Алҳамдулилла, бародар, сози, тенҷи. Вай масъалаи мӯи сар, бародаро, вобаста ҳам сар нигаҳ менам, ки ҷош калай, чанд қаш калай. Дига мара кал наге, бародарам, ман мух дорум. Дига кал чо кади? Кал пал вуҷуд надорад дига. Добрый вечер, Николай. Салом алейкум, бародарам. Бо чӣ бигӯм, бародаро? Алейкум салом. Ҳамаро успеть накарда истодам. Бародаро, масъалаи духтари дандон намедонам, хучон чахчах кунед. Ай ҷои ватани, ай ғарам, ҷои кор дар кораи. Бародаро, намедонам ҳозир ҷои кор ҷоро реклама кунам. Ака, хона да ҳиҷома намекунӣ? Агар ки дар хона боше, ҳуҷҷат надошта боше, панҷ-шаш нафар ше, албатта, меоем дар хонатон, ҳиҷоматон мекунем. Мо дар метрои Люблино, инадами адресем, бародаро. Ина дидӣ? Чӣ гуфтӣ? Ҳа? Чуа? Мезанам. Саломат бошам. Медавам. Салом ай бачаҳои вахш. Салом, бачаҳои вахш, дар сари Худованд ҳидоятон кунад. Бобоҷон, кадмета салом то алейк нагуфтем, бахшиш, душнам накунед, бародар. Худо ҳидоят. Дар шаҳри Москва мӯи сара часпондем, метро, инами метрои Некрасовка, ман рекламаш кардагиам. Саломат бошед, худо хайр. Бародаро, ман як борга эълон мекунам. Паноҳту ба худо, пагар рӯз ки қуръакашӣ шид, акаҷон, чӣ буд, барои чӣ набуд, ҳамаша. Бародаре ки чор нафарае меге, дар хона биё ҳиҷома кун, ҳамин рақамҳои 93 93 скриншот ки, занг бизан: 937 733 93 93. Чахчах кунем. Бародаро, Мирзо ҳақорат чуна ки, худо ҳидоятшон кунад, ё як рӯз, не, як рӯз мефаҳманд. Мӯи сар уже бурмадааст, иншоалло. Ҳоло дига шунара мебинӣ. Ҳей, чӯем бре. Ай Тоҷикистон намедонам, мебаранд, мебарам, ширката занг бизан барои вақти шармнома шутиёр шуда, ки шояд баранд ё кардам. Фақат ин Москва реклама мекунем. Дари ака, хиҷома чист? Дари ака, хиҷома чист? Хуни ғаш да бировардан, бародар, хуни ғаш намебирорӣ. Ман ба ватсапам занг задам, ба телефонам як 10 бор занг задам, ба ягон тиш набардоштам. Тара ки сур кард? Ай вокзал сур шуд? Айра. Да, приложение лучше было музыка. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака, ҳиҷома чи? Барои ҳиҷома аввал хондан дар кор, сертификати оригинал гирифтан дар кор. Вақте аренда помещение мегирӣ, договор заключить кардан дар кор, яъне тозагӣ дар кор, перчаткаи тоза дар кор, ҳамаи чизе ки нараз. Алло. Дорогой Руслан, здравствуйте. Я телефон у вас забыл. Вот у меня такая беда, поторопился. Он такой побитый, он побитый такой был, да, весь? Да, он побитый, телефон-то ладно, там главный этот номер, знаете, да, наверное, сотни раз вам звонили, наверное, да? Так, что мы будем в этой ситуации делать? Я нахожусь в метро Люблино. Вы где находитесь, дорогой? А, вообще уехал из Москвы. Загрузился и уехал из Москвы. Где сейчас? Единственное, что я могу сделать, это оставить его там, в Ярцево передать кому-то или как? Что мы будем делать? Где ты находишься? Куда Сейчас вы едешь? где находитесь, дорогой? Именно, ну, по территории. Я сейчас буду выезжать на ЦКАД. Но я со студентами, нас 10 человек. Ну, куда едешь сейчас, скажи? В каком направлении вы сейчас едете? В Вязьме, да? Ну да. Бугоз баътарак номери Вязьма метем, да Вязьма битиш. Я сейчас вам от Вязьма какой-нибудь номер дам, чтобы оттуда получили или как-нибудь. Или когда-нибудь вы вернетесь обратно, да? Да, я буду возвращаться. Братья, як бародар азиз, мӯи сара ман шунондам, ина пас сар гирифтан ва иҷа мондан, иҷа кал будам, шумо кадмед аҳмед дода будӣ, надода будӣ, мӯи сара монда, ина алҳамдулилло буромада истода, ман рекламаш кардам, оригинал, фаҳмидӣ, бародар? Я приеду сегодня 30, а я приеду 1 числа. Через 2 рӯз баъд меоям. 30 числа, да? Да. То есть завтра или послезавтра? 30, Ага, послезавтра приеду в Москву. послезавтра. Бале, моҳо мебуроям, бародар азиз. Зачем? Пас завтра биёраш, тамом гу. Я приеду опять в Ҳо? Домодедово. Ҳо, бугу, тамом, бо WhatsApp да яцига восстановить мени, тамом. Опять прямо до Домодедово вы вернете, да? Да. Алейкум салам, братья. Извиняюсь, я не здесь человек разговаривает, не могу ответить. Алейкум салам. Азимов Иззат, суми коля да падараш. Майлиш? Қа провокатсия накун. Ҳамин як кас агар ақл дошта бошӣ, суми колияша, масҷиджа, маъюбша бихӯри, инҷа мемонанд, занта фалон менанд. Маъзату нест, била дохими гапи сара бимонем. Нормально, всё. Всё хорошо, алҳамдулиллах. Продиктуйте дорогу. Мехоҳам дар асаби одам бояд барои суми колия ку, суми масҷид ку. Ҳамин шумо як бор одамои баақл, алҳамдулиллоҳ. Ман фаҳмидим, шӯхӣ намекунӣ, аммо бародар, бидоне ки ҳамин як чизи ҳаром, ина мисол мега, як кас 10 000 ирсӣ мегирӣ, як кас 10 000 ирсӣ мегирӣ, 10 блогера мебуранд, ки ҳамин бачаи ман ҳаром хӯрд, да як замон экранонро пур мекунанд, мемонанд дар иҷа, бигарди ба худо. Агар ки аз номи ман мӯи сарчаспонӣ барои бародаро, бо арзонтон мекунам. Озир ман дип этап ша бизанам, бародаро, нигаҳ кунед. Ина инамҷа 1 сантиметр дига ина иҷа мефуром, хуб, 1 сантиметр дига ина иҷа мефуром, инаҳа ина иҷа ита меоя, ина ихел, хуб, 1 сантиметр дига ман мефуром, иҷара камакак дига мекоранд, добавить мекунанд, и тори сара дига, бобоҷони, прическа дига мехӯрӣ, мегардӣ. Спасибо вам, спасибо за все. Да, нормально, нормально. Хуб, бародарон. Хорошо. Дар ҳамин ютуби ман бидурои ҳамин видеои қатъиамо бачаи туркмен ва видео карагим ҳастай барои мӯи сар. Занг бизанед, аз номи ман гап занед, бародаро, гарантиш ман худам, пожизненный гарантия, бародаро, я не шучу, не какой-то халам-палам. А барои ҳиҷома ина дар ин рақамо занг занед, буги дар ватсап ша восстанови ки. Ина, бародаро, дидӣ, мӯи сар бурмад, шӯхӣ мекаре, ина дидӣ, якам паёи операцион клахчон, ина бурма, дидӣ, ина ду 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 ду. Ата дар куҷо хондан дар кор барои ҳиҷома? Барои ҳиҷома ҳамин рақамо занг бизанӣ, адресу медиҳем, мерем, мехонем, иншоалло. Грижара ҳиҷома фоида намекунад, ягон кас фанту накунад. Ҳиҷома, ина ман худам ҳиҷомистам, грижара фоида намекунад, дурӯғ мегӯянд. Ҳеҷ азоб надошт. Ҳамин касе ҳиҷома карда бошӣ, дарди чен ҳамун дарди ҳиҷомае, тамом. Ман дар Москваам, ҳаҷ нарафтам, шояд ахири сентябр барам ё 15 сентябр. Кадмед ҳаҷ рафтани қатъиман тиёритона бинед, 1200 доллара. Я откуда? Я от Москву. Наромиш? Чай? Бикш, биё, бардориш, хона, хонай? Хонаи ман як додиш бизанам. Биё, акаҷон. Биё хона. Биё, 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 бародарҷон, биё, бахши. Э, хона занг заистиян гате. Бахши, биё. Чӣ меган, хона занг заистиян? Ай, охи чӣ меган? Занг заисти хона. Намедонам. Аз хона, аз хона хона? Яган. Янгате. Ой, пароло, қавро палу. Ассалому алайкум. Соди акаҷуно тинҷи? Шумо ай машғул нести? Қазно. Хуб тинҷ. Он аст, он аст. Он тоза. Дар куҷои ҳоҷӣ? Дар Москва, метро Люблино ин адресу занг бизанӣ би. Ҳа, мо сафар надорем, бародаро. Ҳар нафаре ҳозир биёя, ҳаминҷа ҳиҷома куна. Ман номшам менависам, номрои телефоншам менависам, бародаро. Хуб, қуръакашӣ кишид, номаш ки ғалтид, қатим ҳамроҳ як ҷо сафараш мебарам. Намегум ки ҷо. Хуб, ман Маъруфа бехабар назадам. Ҳоҷи Маъруф ба заслужить карда буд шапалоқа. Барое ки гапҳои пастбуланд вақте мезанӣ, бояд дар гапи ҷавоб бугӯй. Анам хел марда группаро гав мезанад. Бародаро, ман аккаунт нависаи сода, ака, пули масҷида хӯрда будӣ? Не, бародаро, ман алҳамдулилло ҳаром нахӯрдам. Пули масҷид, колия полия, ман ягон чиз нахӯрдам. Е, бародаро, туҳмате дар ҳаққи ман. Э, бародаро, грижа яъне ки нигаҳ кунед, бародаро, ҳами ин мушакай. Хуб, ин мушаки бадани одамай, ин пӯстай дар болош. Хуб, ин пӯстай. Вақте ки ҳамин пӯст агар грижа ягон ҷо, ин ҳами мушака ягон нагрузкаи сахт мешавад, ҳами чия мегӯяд? Барои ҳиҷома чи чор нафар рафтан? А, чор нафар барои хона дар ҷоам бугӯ. Адресотам бародар, дар ҷоя гуфтӣ. Чанд қадр дурай? Нигоҳ какаҷон. Кайда кора шумода? Бинавис, бигя варақ бумоша, бинавис. Ба ду пансади хонашу мерем, раҳпули мо метиҳам, раҳпули мо метиҳам. Нигоҳ кун, бародарҷон, 2500 мерем. Бародаро, пересадка волос айма ами расчёти ман ки ду этап мешавад, 140, 150 ҳазор мешавад, не ки айнои ман кадом мебираса, бо арзон мешавад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бале, бале, мебуроем мӯи сар, бародари азиз. Ин ҳами рақамо қати занг бизанем. Ҳиҷома, бародарои, тамоми дарда фоида дорад, тамоми дарда. Просто бахшиҷа, бисёр гап зестан. Дар чӣ бидем? Вақте ки мушак аз зур меояд, ҳами парда медира, миллиметр, сантиметр. Баъд ҳамаи вақте ки мешавад, лиғат мена, ба калун мешавад. Ҳамаи вақте ту банкаи ҳиҷомаро ай болош мемонӣ, ҳамун парда бисёртар медира. Ба ҳамн хотир ҳиҷома фоида намена. А вақте мекитанд, грижара фоида мена? Не, ӯ китидан барои костоправ ай суғунҳое ки баъзе мал каҷала паҷала мешаванд. Ӯ грижара ҳеҷ гоҳ китидан ҳиҷома фоида намекунад. Вай фақат чӣ мекунанд, бародаро? Табобат мекунанд. Хуб. Аббос, худо ҳидоят кунад. Салому алайкум. Ҳаҷ рафтан чанд сума? 1200 доллар, ай бародари азиз, 1200 доллар. Додам ту не сеҳадон ӯ рӯз овардем, оли бахлашкош ҳамуҷо мондагиям худона. И чанд километр ай Москва? Ассалому алайкум, салом ва раҳматуллоҳи баракату. Биём ҳаҷима чанд сумай, бародаро? Ҳиҷома ин ҳами рақамҳо ҳозир ба телефон занг занед, ба ватсап занг назанед, ки ватсапа гум кардагианд. Начи, ака, задан мумкин нест? Грижада задан мумкин нест, ҳиҷома кардан мумкин нест. Вая табобати балнисагӣ мекунӣ, антибиотик мекунанд, баъзеша оператсия мекунанд. Оператсия ку совет наметиҳем, антибиотик қатӣ мекунанд, баъд машқ мекунӣ, турник кашӣ, яъне ки баъзе машқҳои худша дорад. Хуб, алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Биё, бародарҷон. Ба ҳамон хотир грижаре хеле муҳим накунед. 15 рӯз месида ҳаҷ, 15 рӯз. Бародарҷон, бахши зиёд, ай чӣ қирид омадам, гап застам. Хуб аст, тенҷи ака. Душанбе ҳаст мошин? Душанбе намедонам, ман мепурсам. Бале, ай Тоҷикистон 1200. Тоҷикистона намедонам, бародаро, масъалаи ҳаҷа Тоҷикистон ман намедонам. Ай Тоҷикистон ман наги, фақат Москва. Ҳиҷома доставка нест? Агар ки ҳиҷома доставка нест, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт нафар нашавед, мерем. Акаҷон, чӣ хизмат кунем шуморо? Не, ама қазноқай шуморо, ама қазноқе и хуш бо қазноқиё ба пеш мега. Бача, квартира дар ох, намедонам, квартира дар ҷо аст. Салом алейкум, салом арам. Муҳҷасфонӣ, бародаро, вобаста ҳам гектари сар нигаҳ мекунам. Салом, баромадам. Ами дору фарбешавӣ чанд сумай? Доруи фарбешавӣ, бародари азиз, 1500. Иҷа чанд намуда? Аму фарбешавиёра биёр, Мусо, доруи фарбешавия биёр, се намуда. Чанд намуда? Агар кор мекунӣ, гарм. Се намуд доруи фарбишавӣ дорем, бародаро. Хуб, нози ман манашу, манашу. Иш чи инами алафи чӣ ном дора? Женьшень меган, гинсен киам пипил меган. Оҳ, бача, гинсен пиам пипила мипила, короче. Хулоса ки ина ин алафи, ин намудай, и чанд сумай? Эй, женьшенш чанд сумай? И 1500 рубл, 60 капсул. Ина и 1500 рубл доруи фарбишавӣ. Хуб, 60 дора. Дам ютуб дро, бинавис номрора. Дам ютуб дро. Ба чи ютуби ромш будро. Инаи ана баъд инаи реджинси дора. Реджинси чанд сумай? Ред гинсенг 1800 рублей. 1800 рубл ишай. Салом ака. Иш чанд? Инеш 500 рубл. 500 рубл. Э, биё ба ман, бинависам. Мана. Пасишка, пасишка, мардак, ответ битем. Ҳозир, бародарҷон, ответ метим, успел накайсам. Чиши часпиди? Салом алейкум. Чӣ хел менависад смс? Ки кор намена. Эй, намеша, бо бинависа кини, бо бинависиш ки. Ромиш айфи будро айфи. Ҳа? Ардаҷон, агон хизмат агар дар кор бошад. Иҷа бочка уш маша. Хуш омадӣ, акаҷоно. Ҳиҷома биёӣ. То рӯз сешанбе як аксияи зура биёӣ. Номи калиме ғалта аз шаҳраш мебарам. Биёӣ, эй. Бародаро, масъалаи дандон, яъне ки реклама кардагем. Доруи харобшавӣ чанд сумай? Доруи харобшавӣ дорем? Манаш байша. Ҳиҷоб фириб чи? Ҳозир, бародаро, ман менависам. И харобшавӣ меай? Похудение. Ман ҳамун бинавис, ҳамун ютуб манаш, ҳам телефона. Телефона мана. Ютуб бидро битин. Салом, бародаро, ҳозир аз он ҳозир, бародаро, як лаҳза бесе, мегум, як минут. Дига мара кал наге. Навишта намешавад шумо? Не, намешадам. Да я бира телефони мара биёр. Баъд бугӯ, сабр ки оли ози эфир буро мерем, бугӯш. Бародарои азиз, кадме ки дар шаҳри Екатеринбургам ҳастӣ, дар Екатеринбургам бародарои мо ҳиҷома доранд. Хуб, ҳамин қори Салоҳе ки мебинӣ, акаш дар ҳамҷо худаш ҳам ҷин мехона, ҳами дига ҳиҷома мекунад. Инҷа навиштааст, хиҷама Екатеринбург Салоҳ навиштага ку, сурати қори Салоҳ дага. Ба ҳазур буре, дар Екатеринбургам ҳаста. Ё ки дар ҳамун ютуби қори Салоҳ бизанӣ, ҳамҷо ҳаста номрошон. Номрош фаромӯш кардагим, 922 303 92 92 буд, ҳамин хеле буд. Номери тел куҷо ёбам? Номроро ина, бародаро, ина занг бизанӣ, ина, ина 937 733 93 93. Ё ки ҳозир номро дар таҳт менависам, закрепить мекунам. Дар рӯи экран дубора бизанед, лайк шава, бародаро. Гуфтӣ шу? Дар нерви назане, бигӯ. Ҳозир ман номро менависам, бародаро, занг бизанед, фақат ба телефон. Бобоҷон, 88. Ҳозир барои мӯи сар мефаҳмам. Иам навишта наметунед шумо, ягон шумо комментария мана? Чӣ кор мекунед шумо? Ҳами хушомад, акаҷон. Ягон мадиятро ягон тад бошам иҷа. Нигаҳ кунед, бародаро, масъалаи мӯи сар гав мезанам. Мӯи сари мара аз ҳами пас мечинанд, 5 соат оператсия мерава, 5 соат. Яъне ки 3 соат ай паси сар мечинанд. Мисол мегӯян, ҳами қитъара монданиян, ҳами қитъара монданиян. Биё, бародарҷон, биё, акаҷон. Алейкум салом, биё, бародаро. Бахши зиёд ки мо даим чӣ хеле думбандагиём. Ҷон лабака. До ҳозир қори неста, қори граница пересекать кунад, мея ҳаста, ҳамҷа ҳозир нест. Дали мамин неста. Ҳамҷа мераса? Ани? Тамом, акаҷон, биё, иншаалло. Пагаҳо. Бародаро, нигаҳ кун. Аз ҳами 3 соата аз пас мӯҳа мечинанд. Инами размери қитъаи сар мӯҳа мечинанд, хуб? Ина олиам паёш ҳастанд. Мечинанд, дар як ов тар мекунанд, дар лата мемонанд ҳамун мӯҳоро. 3000, 4000 дона. Хуб? Мемонанд мӯҳи сара. Мӯҳа мемонанд, ним соат местанд. Баъди ин тира ним соат меранд, обед пабид метиҳанд аз ҳисоби худшон. Обед метиҳанд, харош. Ним соат обед карди, ана ки меоянд мешунонанд, 2 соат дига оператсия меравад. Хуб, мӯи сар баъд мечаспонанд ҳам хел. Баъд лата қати бин қати маҳкам мекунанд. Дору метиҳанд, ӯ доруҳоро мехӯрӣ, я маза маза мешавад ки тамом мӯи сар мешавад красавчик. Яъне ки ин мӯҳе ки дар пасай ин мӯҳ бо чӣ решае бидай ки дига намеғалтидай. Дар таҳ даиҷа мешунанд, ҳамаи дар ранги дарахт медава. Оли инаи тарам оли шурӯъ мешавам, яъне ки медава мӯи сар. Хуб, ба ҳамон хотире ки бихоҳе ки гарантӣ, ман гарантии аввал парвардигор, ман паҷизан рақамошо ҳастанд дар экран, ман мондагӣ шунам. Яъне номрошо ҳастанд, зам айнуми ман бре боз 30-40 ҳазорӣ бояд скидкатон кунам. Хуб? Хуб, бародаро. Нархаш яъне ки вобаста ба ҳамун сотиқи сарат нигаҳ менанд. Бисёр боша, бисёр ай 40 000 то яс ай 60 000 то 140 000 ё ки ай 70 000 то 140 000, ай баланди баланд 140 000, ай боло намегиранд. Бо айнуи ман гап зади, 20 000, 15 000, 18 000 ам хеле скидкатон мекунам. Фаҳмида тонистам? Хуб, то иҷоша омадем, тамом. Хуб, мегзарем дар масъалаҳои доруҳои харобшавӣ. Аҳами бисёр дорем, бо давло назанем. Яъне ки похудения метуни ҳамия аз ягон ҷои дига бигире, метуни аз ман бигире, ман хеле марбачаам. Хуб, бародаро, метуне ки не, мӯи сар дига намереза, вақте шунондан дига намереза. Номерошо ман инҷа партофта наметунам, фақат дар ютубом бидуро ҳастам, бародаро, видео кардагим, қатшудагӣ, мӯи сар мондагӣ, номрошо ҳастам ҳамҷа ҳами хеле. Хуб, ана масъалаи барои доруи харобшавӣ, похудение мегӯяд, чанд сомаи? 700 рублай. Бо я намуд дига ҷо шид вайтюр, я намуд дига шава, чанд сомай? 3000 буд, гаранти хати харобот мекунад мардими харобшавия. Хуб, масъалаи бачаҳое ки фарбеҳ мешавед, се намуд доруай. Ина метуни ҳамёро аз ягон шаҳри дига, аз ягон ҷои дига бихаред. Дамо 500 рублай. Чӣ ном дора? Самюан, Самюан ном дора. Сетша мегири, як курс. Редженси, ина и Редженси оригинал ё ҳастанд дубликат, бародаро, дубликатшам ҳаст. Ина ман намегум биё айман бихаре, нигаҳ кунед, и барои фарбишавиянд 500 рубл, 1800 рубл. Хуб, оригинал и дубликатҳошо арзон мефурӯшанд, эҳтиёт боше. Амиҷа штрихкод доранд, ам штрихкодошо бояд бошанд. Ина диде, штрихкода фаршивиёш надоранд ё ки доранд, штрихкод иҷа нишон додагиай, вақте программа доранд, мезаниш, намебирояд. Хуб, ина баъд инаму дигаш, ина чӣ мегӯянд, чӣ ном дора? Женьшена, меншен, иш 1500-ай, бародаро. Ин ҳами доруҳо, ҳамаи ҳами чизҳоро аз мо харида мешавад. Дору бисёр ай, сиядона, қавр, бало, як қиёматай. Ба ҳамаи ҳамиҳо ба ҳами рақамҳо занг бизанед. Бо чӣ не, доруҳо оянда залал надоранд, бародаро, ё яъне ки табиӣ, чӣ мегӯянд, туғри кардагиян ки. Хуб, давлат, бародар, давлат Ҷумъаев, якумаш Аллоҳ ҳидоятат кунад, баъди ҳидоят наши, Парвардигор нобудат кунад, залалат ба ягон кас нараса. Ман Ба ҳам хотир, бародаро, хоҳиш мекунам, давлат ҳар чи нанавис, ки дуоҳои хуб медунам, даминаи мардум изо накашӣ. Хуб, масъалаи мӯи сара фаҳмиде, бародарҷоно? Ина мӯи сар ҳамаш гарантӣ доранд, гарантӣ доранд, бародаро, барои фарбишавӣ, барои харобшавӣ. Ба ҳама ин рақамҳо ба ҳамин занг бизанед. Ҳозираша ба ватсап занг назанед, ки ватсап гум карагия и ба телефон занг занед. Хуб, давлат, бародарҷон, бародаро, ҳамин давлата чӣ бигӯм, чикиёт, худо ҳидоят кунад. На телефонта ягон телефони ютуби мутие, бар падари ҳамин ютуботу наалат. Мана шомо телефонта бояд дар нервим бирасанда. Хиёлтон надоред. Занг занг нагомешад. Хуб, бародарҷон, ин ҳамин хиёл мекунам. Хиҷамов, Екатеринбург, старший брат Корисало. Бародаро, унҷа гуфтаистам, ку дар шаҳри Екатеринбургам ҳаст, бародаро, биле ҳиҷома кунед. Просто ҳамиҷа ман мебинам, ҳамиҷа бисёр мебинем, бародаро, ҳар гап мезанӣ. Мӯи сара яке якбора, бародаро, часпонда мешаванд, яке якбора, яке якбора. Алейкум салом ва раҳматулло. Худо хайртон тия. Не, сар пар дар намекунад. Лабай ки қори инҷа гуфта истодам, шаҳри Екатеринбург кадме, агар ки ҳиҷома бирава, бирава, охи бинавис. Мӯи сар, бародаро, вобаста ба ҳамун сотиқи сарат нигаҳ мекунанд, чанд сумея ҳамая. Доруи харобшавиам ҳаст, бародаро, ба ҳамин рақамҳои 93 93 занг бизана. Не, баъди мӯи сарчаспона дар намекунад, бародаро, дар намекунад, шерои худо. Айман 150 000 мешид, барое ки ман рекламашон мекунам. Айман 5000 ирсӣ гирифтан баъди фаҳмидан реклама ва блогерам, бародаро, дигар сумпума нагирифтан. Ха, дигар ман 5000 ман суроғ накардам. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракот. Кадми салом передали. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Не, алҳамдулилло. Я махуда. Махуда. Ягара зан, я худ кунам. Хабар нарафтам. Хабар биёр, харобаро чӣ мекунӣ? Окей, знаем на брат. Чого високо жудем, я работи да обшеду се чудо. Yüksek şaka. Област. Сол чида уже на себе постели. Чё? Намедунам. Или чалсы руки. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Шукр, дига кал наги, бародаро, кал пал ҳамаш. Дар бозор мегардӣ. Ҳоло як ин клон дору кор нест. Хуб. Ин 800 сом гуфтагӣ. 800 сом. Бале, дори фарбешавӣ ҳаст, ина, бародаро, ина, ҳа, ина, бародаро азиз, ҳам одама ҳамида кофтаи содам, як як парвардигор дадис бихрозӣ. Абумадесте. Акбар СС куш, салом алейкум. Ҳоҷӣ, пеш доктор бирем, зангш бизанем, скидка мекунад. Бале, бародаро, кадмет ки рафте, ҳами ҷои дору, аму чӣ меган, мӯи сар часпунӣ, ай пеш ҳамаи мана занг бизанӣ. Бе манам номи мана бигирен, иншоалло, скидка мекунад, бародаро, ман шӯхӣ накардам. Айма 150 000 меши, аммо нагирифта. Фарбешавӣ доставка дорам. Бале, доставка дорам, бародар, ба ҳамин рақамҳо занг бизанӣ, равонту мекунанд. Маъракаи сара, иншаалло, бародарои азиз, ко як этапи дием шаб зана, вақти причёскара шонара мондам та гашт, баъд ана мебинӣ, шояд як рӯз баъд рекламаи ҳиҷомаи бепул кунам. الحمد لله، أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد عبده ورسوله. бале, даъваи мусалмонӣ дорам. Диди, калимаи шаҳодат гуфтам. Не, не, вай дигар, вай нетари сурат дорам. Ина, диди, я Аллоҳ шукра, муваззаш вазиф. Москва агар мебуд, возможность мерафтӣ, камтар мардум кӯмак мекарданд. Мирзо Мирзоев, ҳозираша камтар банд ҳастам, бародар, барои ягон ҷо рафтан вақт надорам. Ту бепул часпонди мӯйсара. Аз ман бепул шид, барои ман ҳиҷом, чӣ меган, рекламашу кардам, аммо ба пулай. Мӯи сар мегиранд, мӯи сар мечаспонанд, мӯи сар тоза мекунанд. Даст даста нарасон ба мондагии мӯи сар, не, намерезад, тамом, бародаро, мӯи сар часпид. Бобоҷон, кор нашуд, ҳай, чӣ кор кунем? Ина, саломат бошӣ, раҳмат. Ду гӯсфанд накшӣ барои калид, то охири умрта кал мег. Майлиш, тамом, тамом, қорӣ, худо ҳидоят кунад. Майлиш, майлиш, ами қори, қори аз зам низам чира, худо ҳидоят кунад, бародарои азиз. Паноҳту ба худо. Ман баъди эфир номрои ҳиҷомама дар главный экран мемонам, дар комментария закрепить мекунам, занг бизанед, бародаро, вақт камай. Худо нигаҳдор, барори кор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Раҳмат барое ки ҳамроҳи мо будед, миннатдор аз ҳама. Таассабон.